салом алейкум ба ҳама. бачаҳо раҳмати калон барои поддержкаотон, барои комментариётон. мақсади ман камакакам боша настроенияш моро бардоштанай. касе агар шӯхиҳои маро намефаҳма, илтимос бародарахта ба даст бигӣ моро ҳақорат накӣ. просто бигзар бира. ана одамои мефаҳмидагида шумода лайк. охир он вақтҳо аҳамият метем, мардум мегӯяд ки ба айдои деҳона гӯш мекунӣ. охи мин меган, хлеба нун меган. на ҳамин гапо. бахшиш каси зан зад. бала ин наимҷони саидали ҳамара палёни кард. хай озвучкаро сар мекунем. озвучил заханда. Чӣ хели брат? Мешава. Брат, ман фаромӯш накардам. Чира? Зодрӯз муборак. Раҳмати калон. Чӣ мекунем? Ирӯз дам мегирем? Ирӯз ман қатъи арӯсу мешавам. Арӯсит? Кияи арӯсит? Моникаро дар хотир дорӣ? Моника? Оро шинос шудем ку. Ҳамун фоҳиша? ҳамун давар буд ҳамаро зора дошта ки арақ гиранд. Баъд куҷоат қадди фикр кардисӣ? Не брат, ҳама дигаи хеле хтар нестан. Ҳозир соз шудагай. Бинда. Ҷавоб де. Салом асал. Салом, ман мошин гирам. Мошини хта чокадай? Охи мошини ту BMW ай. Гап нест, 100% биги, бемалол. Дӯстут медорам. Ҳам қасалай ки? Бача, ту ҳушёрӣ? Че? Имон дактора истифода бурдистай. Братишка, ту просто ай духтара намедонӣ, да? Лабай хушруча? Эй, пароли картата мада бугу. 42 51. Раҳмат. Бача, ту ҳозир пароли картата додӣ? Ту просто намефаҳмӣ. Чира? Чира ман намефаҳмам вақте дидестам ки ту чӣ хетра истифода бурдистай? Ман фаҳмидам. Чира фаҳмидӣ? Тура бахилӣ домадестай. Бахилӣ? Гӯш кун, ман чишмои тура гӯшоданем, бача. Маълумай ки бахилӣ кардасӣ. Бахилӣ надорум, братишка. Ман тура тамоми умр медонам. Ту қадди 2 рӯз пеш нӯшидӣ. Фаромӯш накун. Аҳа. Салом тигрима. Чо кардисӣ? Мумкина хонат биём қатӣ гап занам. Тайёрӣ қатиш вохирида? 100% тайёрум. Салом асал. И брати ма Адамай. Салом. Гӯшна монди чӣ? Калитора мара. Раҳмат. Как раз қатӣ братам дабурад. Бля, ту ира дидӣ? Чира дидам? Ман қатӣ даже саломам накард. Бо ту бошӣ? Бо ту ирӯз зодрӯз дорӣ? Ягон чӣ нагуфта ки табрикат накард? Табрикат накард, е бача. Асосан ман таи духтар нестай, метавонӣ ман бовар кунӣ. Гӯш киси брат, гӯш ки. Омад мошинта гирифт, пароли кредитни картата гирифт. Омад авқотҳои тура хурд. Бо чита мегира? Калити хоната? Асал? Эй, калити хонат куҷодай? Ҷон. Алиё. Алиё. ҳозир ман хонат мебурам мерам. Ту дига мара аҳ намебинӣ. Просто братишка мада бовар кун. Рост гуфтӣ. Маладес. Чо кунам ака? Вақте омадак рост рушда нигоҳ кӣ. Бугӯша тамом. Мо ҷудо мешем. Тамом. Мо ҷудо мешем, фаҳмидӣ? Мо ҷудо мешем. Фаҳмидӣ? Кусини ма бугӯ. Эй, Моника. Мо тамом. Намихе? Не. Ай сидқи дил. Жёсткиша. Анамихе. Эй, Моника, байни мо тамом. Айдам сахтар. Мускулора бурор. Ширинар. Анамихе. Эй, Моника. Мо ҷудо мешем. Оҳо. Эй, Моника. Мо ҷудо мешем. Сюрприз, сюрприз. Зодруз муборак, зодруз муборак. Бестен? Чӣ гуфтӣ ҳозир? Бугӯша. Гап зан. Ман гуфтам байни мо тамом. Чӣ ба? Ман медонам ки ту маро истифода мебарӣ. Ай куҷо гирифтӣ ин гапа? Чӣ ба ту мошин маро гирифтӣ? Ман калитои мошин тара гирифтам ки ту ҳиҷ ҷо наравӣ. То падарка оварданма. Пароли картара пурс. Парол та додиша ку? Пароли картам чӣ? Чо мекунӣ пароли картаи маро? Ҳа? Ман дар хотир дорам ту гуфта будӣ ки пароли картам рақами дӯстмедоштагимай. Ман футболка кардам ҳар думода. Рақамҳои дӯстмедоштагӣ. Оиди авқото пурс. Авқото чӣ? Авқот чӣ ҳамаро хурдӣ? Ман авқотҳои тура хурдам ки ту гӯшна бошӣ. Ман туда сендвич тайёр кардам. Калитои хонаро чӣ бапурсидӣ? Яке агар дари хонаро маҳкам мекардӣ. Братан бишхӣ. Гум шавӣ хонаи ман? Ту нотуғри фаҳмидӣ? Гум шава мегум тура. Тез да.
بخشش زیاد اصل روستی گب ما یکم رو خیلی نکردم یکم رو خیلیش نیستم من ندونستم چیکار کنم من فهمیدم که من تو را ناز میبینم میبخشی مرا ها میبخشم اوه من یه سورپریز دیگه دارم تدا مخغول میشوه انا میخی بیست من سورپریز ناز میبینم این تلویزوری نوای ولی چشماتو نکشو Рамади калон ки то хиша тамошо кардин хай медонӣ чо кан дар кораи там лайк подписка туда суда ва дар охир як бонуси дига барои ҳаматон як приколчаи майдаки дига пеш аз сар шудан дар бораш яда калима мардаке ки ҳозир механда ин мардак директори фирмаи мирғоай Even jouw naam. F de Wijk. F de Wijk. F van Frans. Of Maar van is toch wel, Frederik? ja, Frederik. Fuck you. Nee, oh nee, maar dat kind. Ja, ik zie op de televisie, dat moet ik al lachen. Hij klinkt wel als een eindje, joh. Ik kan die gaan zo wel weg. Ik heb geweldig zwart voor de niet. Oh, kill. Doe maar eens nog maar verloren. Is dit voor dat? Zo scheelt dat wel nice. Ik heb wel beslag achter de brilletjes, meneer. Dit is nog niks. бошин саломат мардами тоҷик